ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. аллакай рӯзи 25 декабр дар гран-при турнири ACA Young Eagles дар вазни 61 килограмм варзигари бебохти тоҷик Хуршед Назаров бо рекорди 8-0 дар қафас бо варзигари чечении худ Асвад Ахмадов бо рекорди 5-3 воқеат хӯрд. турнир дар шаҳри Грозный баргузор мегардад ва чӣ хеле ки фаҳмидем ғолиби ин муҳориба соҳиби камарбанд ва ғолиби гран-при ACA Young Eagles хоҳад шуд. айни замон варзигари тоҷик Хуршед Назаров ҷиддӣ омода шуда истодааст ва мо ба ӯ омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, шумо муҳорибаи Хуршед Назаровро интизор ҳастен ё не? шаби гузашта ташкилоти Eagle FC расман номи яке аз ҷангварони ваъдадодаашонро номбар карданд. ин ҷангвар чемпиони пешинаи UFC, аъзои толори шӯҳрати UFC Рашад Эванс мебошад. акнун расман Рашад Эванс ҷангвари ташкилоти Eagle FC шуд ва аллакай рӯзи 28 январ дар турнири Eagle FC 44 ки дар шаҳри Майами баргузор мегардад, ӯ аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти Eagle FC хоҳад гузаронд. Рашад Эванси 42-сола рекорди 19-8 дорад ва чӣ хеле ки дар боло гуфтем, ӯ дар ташкилоти UFC чемпион буд. Рашад дар вазни ним вазнин яъне 93 килограмм баромад мекунад ва ӯ охирон муҳорибаи худро соли 2018 зидди Энтони Смит гузаронидааст ва акнун баъди тақрибан 4 сол ӯ ба қафас бармегардад ва дар ташкилоти Eagle FC муҳориба мегузаронад. айни замон номи рақиби ӯро гуфтагӣ нестанд, аммо умедвор мешавем ки рӯзҳои наздик номи рақиби ӯро эълон мекунанд. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем дар ҳақиқат Ҳабиб Нурмагомедов гуфтаҳояшро иҷро карда истодааст ва фикр мекунем ки агар ҳамин гуна рафтан гирад, пас ташкилоти Ҳабиб яке аз ташкилотҳои беҳтарин хоҳад шуд. довталаб барои камарбанди вазни сабуки UFC Дастин Порье боварӣ дорад ки муҳорибаи ӯ зидди чемпион Чарлз Оливера фавран ба анҷом мерасад. биёин суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. баъди ба анҷом расидани муҳориба ман чемпиони вазни сабук мешавам. ман фикр мекунам ки ин муҳориба тамоми 5 раунд идома намедиҳад. машҳурии ман боз ҳам зиёдтар шуда истодааст, аммо барои ман душвор нест ки ман дар фикри муҳориба монам ва танҳо дар фикри рақиб бошам. ин чиз маро то ин ҷо овард ва ин чиз маро дар ин ҷо нигоҳ медорад. ман ҳис кардани дастгириро дӯст медорам. барои ман маъқул аст ки одамо кори маро қабул мекунанд. роҳи ман хеле роҳи душвор буд, гуфтааст Порье. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Дастин Порье ва Чарлз Оливера аллакай шаби 12 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад ва ғолиби ин муҳорибаро муҳориба зидди Ҷастин Гэтжи интизор аст. худи Гэтжи боша гуфт ки бо кадоме аз онҳо ҷангидан мехост. агар ки мо бо Порье реванш гузаронем, ин кори беҳтарин мешавад. ман хеле хурсанд мешавам агар ки боз бо ӯ дар қафас вохӯрам. якум муҳорибаи мо хеле хуб гузашт. ҳамон вақт ман дигар гуна бозӣ мекардам. ман мехостам фаҳмам ки кадоме аз мо сахт ва бақувваттар аст. ӯ маро тоқат карда тавонист ва баъд ба нокаут рӯй кард. маро истодагарӣ ва боварии ӯ хеле ҳайрон кард. ана барои чӣ ман фикр мекунам ки Оливера зидди Порье имконияти кам дорад. аммо ба ҳар ҳол душвор аст гуфтан ки ин ё он муҳориба чӣ гуна мегузарад. умедворам ки Дастин ғолиб мешавад. агар ки нашавад, пас муҳориба бо Оливера низ барои ман шавқовар аст. ӯ бисёр гап мезанад. барои ҳамин ман мехоҳам ки ба қафас баромада ӯро шиканам, гуфтааст Гэтжи. дӯстон, ба фикри худи шумо кӣ ғолиб мешавад? Дастин Порье ё ин ки Чарлз Оливера? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.